дӯстони азизи ман, ширкати Атоми як гала шампунои беҳтарин дорад ки бисёриятон дар бораи ҳамин савол додед. Нигоҳ кунед. Шампуни Herbal барои чиай? Ай алафои таги ов тайёр карда шудаги ай савз ранги ботлоқай, лекин бӯи хушук дора. Мӯҳтона намемона ки бреза. Лично мӯи ма ҳам бисёр мерех, ҳам мекардам ки як қавза мӯ ҳозир ман вообще бигем мӯҳум намереза ина дудона. Барои ки ман истифода бурдистам. Пеш ҳама мекардам, ам қадар мӯҳ мерех. Дальше духтарон нигоҳ кунем. Шампуни Абсолют и беҳтарин шампуна барои мӯи сари равғанӣ беҳад фоида дорад. Одамое ки мегӯянд ки ман сар ма ирӯз мешум пага бо ранги руғанӣ ина меяй. Ана ин набор барои мӯи сари касоне ки перх доранд, проблемаи пӯсти сар доранд, ана ми шампун барои ҳаваёям. Фаҳмидед? Беҳад фоидаи нағз мекунад ҳам шампуна ҳам бальзам. Барои харидорӣ кардан, заказ кардан